салом дӯстон, футболбозон нафароне ҳастанд ки тӯҳфаҳои қиматбаҳо карданро дӯст медоранд. дар ҳақиқат барои наздикони худ тӯҳфа кардани чизҳои ҷолиб барояшон писанд аст. агар шумо оиди тӯҳфаҳое ки футболбозон кардаанд хабаре надошта бошед, пас ба мо ҳамроҳ шавед ва мо дар ин навор маҳз оиди ҳамин мавзӯъ ҳарф хоҳем зад. обуна шуда лайкро зери ана ҳамин навор гузоред. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. навори моро албатта ки Месси оғоз мекунад. баъди муваффақият дар Қатар, Лионел Месси ба роҳи махсус ба одамоне ки дар роҳи қаҳрамонӣ саҳм гузоштанд ташаккур гуфт. ӯ ба ҳар як бозингари тими миллӣ ва коргарони мунтахаби Аргентина телефонҳои шахсии бо тилло рӯйпӯш кардашударо тӯҳфа кард. ҳар айфони онҳо бо номи бозингар, рақамаш ва нишони Аргентина оро дода шудааст. албатта онҳо ин тӯҳфаҳоро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳанд кард, бахусус вақте ки Месси шахсан ба онҳо тақдим кардааст. медонед ин тӯҳфаҳо киро ба ёд меорад? Погба ба ҳамин монанд баъди қаҳрамонияшон соли 2018 тӯҳфаҳо карда буд. Пол Погба ба бозингарон телефон не, балки ба онҳо бо стили NBA ангуштарин тақдим кард. ба ин Гризман низ кӯмаки худро расон. ангуштаринҳо бо алмос ва сангҳои дигар оро дода шудааст ва болояш парчами Фаронса нақш ёфтааст. ҳамчунин нишони мунтахаби Фаронса, навиштаҷоти қаҳрамони ҷаҳон дар гирди он нақшбандӣ шуда буду, ин ҳеҷ гоҳ аз ёдҳо фаромӯш намешавад. ҳамдастаҳои Погба ба ин иқдом каф кӯбиданд, вале душвор аст фаҳмидан ки ангуштарин ба онҳо писанд аст ё ин ки PlayStation 5. албатта аз рӯи нарх ангуштарин боло меистад, вале PlayStation 5 низ тӯҳфаи оддӣ нест. мо Златанро ба ёд меорем, вақте пеш аз ҷашни соли нави 2020 ба ҳамдастаҳояш яктоги PlayStation 5 тақдим карда буд. бозингарон Саму Кастелехо, Матео Мусачо ва Рафаэл Ляо барои ин тӯҳфа дар Instagram ташаккури худро баён карданд. Рафаэл Ляо ки бо Роналду дар як мунтахаб бозӣ мекунад, Златанро беҳтарин мешуморад. ана одамон барои PlayStation 5 хел мешаванд. мо бошад Роналдуро ҳам беҳтарин мешуморем, зеро вақте футболбозон бо ҷавоҳироту таҷҳизотҳо дили дигаронро ба даст меоранд, Роналду ба нафари наздикаш кулли ҷазираро тӯҳфа кардааст. бовар карданаш душвор аст. Криштиану Роналду дар ҳақиқат барои Хорхе Мендес ҳамчун тӯҳфаи тӯёна ҷазираеро аз Юнон соли 2015 тақдим кард. нархи ин ҷазира расонаӣ нашуд, вале аниқ миллионҳо доллар барояш сарф шудааст. дар ин ҷо дӯсти Роналду фоида карду аз он тараф бошад зани Бекхем. мо қиссаи ишқии Бекхем ва Викторияро медонем. онҳо соли 90 издивоҷ карданду 4 фарзанд ба воя расонданд. муносибати онҳо рӯз то рӯз хуб шудан мегирифту Бекхем соли 2008 бо харидани замини калон барои истеҳсоли шароб ишқашро дубора ба занаш нишон дод. ин зан ҳама чиз дошт, вале Бекхем тӯҳфае кард ки ба фикри дигарон ҳеҷ гоҳ намеомад. ё ин ки асп. инро бошад Лерой Фер барои собиқ дӯстдухтараш тӯҳфа кардааст, вале ин аспи оддӣ не, балки арзишаш 30,000 евро буд. пеш аз ин корро кардан мутмаъин бошед ки ин духтар асп саворӣ кардан метавонад ва ё ҷой барои нигоҳдорӣ дошта бошад. чизи ҷолиб ҳамин хел не? чунки баъди харидани асп дар ауксион, Фер дарк кард ки дӯстдухтараш дар бинои баландушона зиндагӣ мекунад. ба ҳамин хотир онҳо маҷбур шуданд дубора аспро фурӯшанд. масъалаи тӯҳфадиҳиро без садё монет тасаввур кардан намешавад. ин бача дар ҳақиқат қаҳрамон аст. ба ғайр аз сохтани мактабу беморхонаҳо дар зодгоҳаш, ӯ ба кормандони даста қуттиҳои махсус равон мекунад. аниқтараш 150 адад қуттиҳои махфӣ. ӯ ин корро вақти тарки Ливерпул кардан иҷро кард. бо ин ӯ ташаккури худро ба ҳама кормандони даста расонид. дар ин бобат ки ҳарф задем, Холланд низ ба ҳамин монанд амал кард. вақти тарки Дортмунд карданашу ба Сити рафтан, Холланд 33 соати Rolex хариду ба ҳамдастаҳояш пеш аз рафтан тақдим кард. барои ҳайати мураббиён бошад алоҳида тӯҳфа дошт. соатҳои Омега ба ҳама мураббиён. ҳамаи ин тӯҳфаҳо барои ҳамлагар тақрибан $700,000 харҷ овард. Холланд аллакай ин маблағро кайҳо бозкор кардааст, вале ба ҳар ҳол пули калон барои тӯҳфа ба ҳисоб меравад.
медонед тӯҳфаҳои ғайриоддӣ аз ҷиҳати пул баҳо дода намешавад. баъзе дигар хандаовар аст ва ба ҳамин хотир дар ёдҳо боқӣ мемонад, монанди маскаи санбақа ё ба қавли черепашки нинзя гирифтани Мбаппе аз тарафи Тиаго Силва. Ба фикрам Мбаппе дохили коробкаи диёр ягон пойпӯши қимат мунтазир буд, вале ана ин чизро аз дохилаш гирифт. қаҳрамони ҷавон хушҳол шуд. онҳо бо ҳамдастаҳояшон якҷо хушҳолӣ мекарданд. боз ягон тӯҳфаи ғайриоддии футболбозонро медонед? дар комментария қайд кунеду пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.